салом дӯстон, бо шумо мубориз аҳадов. дар замони имрӯза телефон ба монанди як узви лозимии инсон табдил ёфтааст ки одамон худро бе телефон тасаввур карданашон хело душвор аст. телефон ки бисёр мушкили моро осон мегардонад, аз ин рӯ телефонро зиёд истифода берем. истифодаи дурударози телефон низ ба организми инсон бетаъсир намемонад. бинобар ин ба шумо маслиҳат медиҳам ки гоҳ худро ба коре машғул карда каме ҳам бошад аз истифодаи телефон дур шавед. шахсан худам ҳам барои дур шудан аз телефони мобилӣ ҷобаҷокунии кубикрубикро истифода бурда истодаам ки имрӯз мехоҳам инро низ ба шумо нишон диҳам. сарпарастони мо барои ташкили ин видео ёрӣ доданд. таксиҳое ки муҳоҷиронро тӯли солҳост бо мошинҳои замонавӣ ба хатсайри Москва Қазоқистон бурда меоранд. рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман занг занед. кубики мо дар ин шакли бутун қарор дорад. мо барои омӯзондан аввал онро омехта менамоем ба кадом шакле ки хоҳем. омехта кардем. ба фикрам кифоя аст. мо яке аз рангҳоро интихоб менамоем. дар инҷо мо ранги сафедро интихоб менамоем ки қадами аввалини мо ин дар шакли ҷамъ овардани ранги сафед, яъне ранги сафедро дар шакли ҷамъ, яъне на шакли ҷамъ ба наздик омад. шакли ҷамъро гирифт ранги сафед. мо аз ҳамҷо сар мекунем. қадами дуюми мо яъне маъмул шакли ҷамъро, атрофашро, рангашро мувофиқ кунондан. барои ин мо қисмати болои онро тоб медиҳем. ман дар инҷо аллакай муайяншуда шакли ҷамъ ранги яхеларо гирифт, ин паҳлӯяш ранги яхеларо гирифт, ду паҳлӯи дигар боқӣ монд. анакнун барои ин мо инро яке аз рангҳоро аз тарафи чап ва дигарашро аз тарафи рӯ барои мо мегирем. ва дар ин ҳолат мо ду паҳлӯи дигарашро рангҳояшро яхела мекунем бо ин шакл. ба пеш тарафи рост, боло ба тарафи ақрабаки соат, тарафи рост ба оқиб, боло боз ба шакли аввала ва тарафи рост ба пеш. ҳар чор тарафи паҳлӯи он ранги яхеларо гирифт. ана шумо чӣ хеле дида истодаед. ин қадами дуюм буд. анакун қадами сеюм, яъне чор кунҷи сафедро мо бояд пур намоем. барои ин мо сафедро аз тарафи поён мегирем, аз тарафи поён ва дар қатори болои ранги сафедро ҷустуҷӯ менамоем. дар инҷо мо аввал кунҷҳоро муайян менамоем. яъне мо мегирем кунҷи сурх ва кунҷи сабзро. яъне ин кунҷи сурх ва кунҷи сабз аст. барои ин мо аз қатори болоӣ мекобем, ёфтем кунҷи сурх ва сабзро, онро мебиёрем ба болои ҳамин кунҷ. чӣ хеле дид сафед ба поён меравад, ба кунҷи сафед, сурх ба кунҷи сурх, сабз ба кунҷи сабз. яъне мо бояд ана ҳаминро ба ҳамҷо биёрем. пас аз он ки мо ба кунҷ ва болои кунҷ оварда мондем, ҳатман ба тарафи сафед, қатори болоро ба тарафи сафед тоб медиҳем. бояд қайд кард ки агар аз ин тараф бошад сафед, мо ба ин тараф тоб медиҳем. яъне кадом ранги дар ин ҷо ҳаст, ба ҳамон ранг, яъне сафед ба тарафи сафед тоб медиҳем. кунҷи даркориро боло мебарорем, ба ҷояш мебиёрем ва мефурорем. чӣ хеле ки дидед, сабз, сурх ва сафед аллакай дуруст шуд ин кунҷ. ба кунҷи дигар мегузарем. мо анакун кунҷи дигарро мегузарем, кунҷи кабуд ва кунҷи сурх. ба ин кунҷ аз қисмати болоӣ мо мекобем. мана инро ба болои мебиёрем, ба болои кунҷи кабуд ва сурх, яъне кунҷи кабуд, сурх ва сафед ба поён мебиёд. бояд қайд кард ки якзуру ки ҳангоми кор кардан бояд шакли ҷамъи мо вайрон нашавад. мо танҳо ба кунҷаш аҳамият медиҳем, халос. анакун чӣ хеле ки гуфтем, ба тарафи ҳамон ранге ки дар поён аст, ба ҳамон тараф ҳаракат мекунонем, яъне ба тарафи сафед мо тоб медиҳем. кунҷи даркориро ба боло мебарорем, инро ба ҷояш мебиёрем ва боз мефурорем. чӣ хеле дидед, сурх бо сурх, кабуд ба кабуд, сафед бо сафед мувофиқат кард.
дар инҷо ба кунҷи дигар мегузарем, ба кунҷи норанҷӣ ва кабуд. мо аз боло мекобем кунҷи норанҷӣ ва кабудро. мо кунҷи норанҷӣ ва кабудро ёфтем, аммо сафед ки дар боло ҳаст ба инҷо дуруст намебиёд. барои ҳамин шояд 2 ё 3 бор ин ҳолатро такрор мекунем ки сафед ба ягон паҳлӯ биёяд. барои ин як бор мебарем, мебиёрем ва мефурӯрем. бо як бори дигар инро бурдан лозим меояд. дар инҷо дуруст шудани кунҷи сафед ба паҳлӯ омад ва ҳатман ба поён мефарояд. кунҷи кабуд ва кунҷи норанҷӣ. ан акнун боз ба тарафи ҳамун ранги сафед мебарем, кунҷи лозимаро мебурӯрем, қатори болоро мебиёрем ва мефурӯрем. аллакай инҷо ҳам кунҷ дуруст шуд ва мо танҳо кунҷи сабз ва норанҷӣ инро ҳам овардем, яъне сабз ва норанҷӣ, ранги сабз, ранги норанҷӣ ва ранги сафед. инро ҳам боз ба тарафи ҳамун ранги сафед мебарем, кунҷро мебарорем, инро мебиёрем ва мефарорем. аллакай қатори поёнии мо дуруст шуд. сафед ҳам ҳама ҷояшро гирифт. мо мегузарем ба қисмати дигар, яъне қисмати дуюми кубики моро бояд рангашро яхела намоем. барои ин низ мо бояд кунҷҳоро интихоб намоем. мо интихоб мекунем кунҷи кабуд ва норанҷӣ, яъне кунҷи кабуд ва норанҷӣ дар инҷо ҳаст, яъне норанҷӣ кабуд, кунҷи он дар инҷо ҳаст. мо аз боло онро ҷустуҷӯ менамоем. ёфтем, яъне кунҷи кабуд ва норанҷиро. бояд қайд кард ки агар дар инҷо норанҷӣ бошад, мо ҳатман ба болои норанҷӣ бояд барем. дар инҷо кабуд бошад, мо дар болои кабуд аввал мегузорем. вақте ки дар болои кабуд гузоштем, норанҷӣ дар боло истод, мо ҳатман бар муқобили кунҷ мебарем, яъне бояд дар ин кунҷ мо ҷо кунем, инро ба муқобил мебарем. кунҷи даркориро ба боло мебарорем, инро ба ҷояш мебиёрем ва мефурӯрем. чӣ хеле ки шумо дидед инҷо дуруст наомад ва кунҷи сафеди мо низ гум шуд. мо бояд ҳатман кунҷи сафедро аввал пур намоем ки кунҷи сафед гум нашавад. дар инҷо мо кунҷи сафедро ба як сӯ тоб дода, ин кунҷро ба боло бароварда, кунҷи сафедро ба ҷояш мебиёрем ва мефурӯрем. шумо дидед ки аллакай инҷо ҳам дуруст шуд. ба кунҷи дигар мегузарем. кунҷи сабз ва сурх. кунҷи сабз ва сурх. чӣ хеле дидед кунҷи сабз ва сурх? кунҷи сабз ва сурх мо инро аз боло мекобем. мо ёфтем, яъне хоначае ки аз сабз ва сурх иборат. мо сабзашро ба болои сабз мебиёрем. мо дар ин кунҷ бояд ҷо кунем. барои ин тарафи кунҷне ба муқобили кунҷ мебарем. кунҷро боло мебарорем. боз ба ҷояш мебиёрем ва мефурӯрем. чӣ хеле гуфтем кунҷи сафед ҷои худро гум кард. мо бояд аввал кунҷи сафедро дуруст кунем ва дар ин ҳолат ҷобаҷо мешавад. мо кунҷи сафедро ба тарафи сафед тоб дода, инро бароварда ба ҷояш мебиёрем ва мефарорем. аллакай ин кунҷ низ ҷои худро гирифт. монд кунҷи кабуд ва сурх. ба кунҷи кабуд ва сурх аллакай мо омода ҳастем, яъне кабуд ва сурх дар инҷо омода ҳаст. мо ба муқобили кунҷ мебарем. кунҷи даркориро баровардем, овардем, боз ба ҷояш фаровардем. кунҷи сафеди мо гум шуд. мо бояд ҳатман кунҷи сафедро дуруст намоем. бурдем, инро мебарорем, кунҷи сафедро мебиёрем ба ҷояш ва мефарорем. аллакай инҷо низ дуруст шуд ва кунҷи сафед низ дуруст шуд. монд кунҷи сабз ва норанҷӣ. кунҷи сабз ва норанҷӣ анакун бояд инҷо қайд кард ки дар баъзе ҳолат ин хеле шуданаш мумкин ки баръакс мешавад. мо дар ин ҳолат бояд аввал онро барорем ва боз ба сар нам мефарорем. болоро як бор тоб дода мебарорем.
میفروریم. کنج سفید گم شد. ما کنج سفید رو وقتی که درست می نماییم این کنج ویران شد، اما خانچه درکاری ما با بالا برآمد. ما آوردیم با بالای سبز نارنجی. اکنون وقتی که آوردیم با مقابل کنج تاب میتیم. کنج لازمه رو میبراریم، میبیاریم و جایش و باز میفراریم. سفید جایش رو عوض نمود. ما باید اول سفید رو جا با جا کنیم، میبریم میبراریم، سفید رو به جایش میبیاریم و میفراریم. البته قسمت دومی کوبیک ما نیست جای خود رو گرفت. اکنون به قسمتی بالایی کوبیک میگذاریم. باید خیلی کرد که در قسمت بالایی دو حالت جایگیر می شود. حالت یکم به این شکل، حالت دوم به شکل پاراللی. در این حالت در حالت پاراللی ما میتوانیم با پارالل خود داریم کوبیک رو. در این حالت باشد در حالت سه‌کنجه از طرف چپ میگیریم. سه‌کنجه رو از طرف چپی ما میگیریم و سر میکنیم کامبیناسی دیگر رو. یعنی طرف پیش رو تاب دادم با پیش تاب میدهیم، میبریم میبیاریم، باز با جایش میبریم و میفروریم. این عمل رو بار دیگر تکرار مینماییم. هنگامی که خط راست شد بار دیگر تکرار مینماییم و رنگ زرد ما نیست شکل جمع رو گرفت. شکل جمع رو گرفت. اکنون چه در اولی ویدیو گفته بودیم شکل جمع رو پهلویش رو رنگش رو خیلی می نماییم. در اینجا یک تا اکنون ما آن رو تاب میدیم و میابیم دو تا رو. یعنی زرد درست آمد و نارنجی، اما سرخ کتی کبود باشد درست نیستند. برای این چهار طرفی شکل جمع رو رنگش رو اخیره کردن ما در این شکل میگیریم. یعنی که درست رنگ های درست یکیش از طرف راست و دیگرش از پشت، از پشتی کوبیک میسد، یکیش از طرف راست. برای این سخمه رو استفاده برده آن رو رنگ ها رو درست مینویم. طرف راست به پیش، بالا به پیش، راست به عقب، بالا باز به پیش، راست به پیش و دو مرتبه بالا رو دور میزنونیم و طرف راست رو باز عقب میگردونیم و بالا رو یک مرتبه که تاب دادیم همه طرف ها شکل درست رو میگیرد. یعنی همه درست شد و قسمت آخرین این درست نمودنی چهار کنج قسمت بالایی مانده خلاص. برای این ما اول کنج درست رو پیدا می نماییم. یعنی کنج درست، کنجی که هر سه رنگش با گرد اطرافش موافق آید. مثال انا کنج درست یعنی کبود با رنگ کبود، زرد با رنگ زرد، سرخ با رنگ سرخ موافقت کردند. از همین کنج رو سر کرده کنج رو از طرف راست میگیریم و با واسطه این کامبیناسیون باقی مانده کنج ها رو کنج درست میکنیم و آن رو درست مینماییم. یعنی آن رو از کنج درست رو از طرف دست راست میگیریم و این عمل رو اجرا مینماییم. به پیش، طرف راست به پیش، با عقب طرف چپ به پیش، با قسمت بالایی و این با پایان میفراید، قسمت بالا عقب میبیاد و باز این به پایان میفراید. ما یک بار دیگر نگاه میکنیم. حالا درست نشده است. باز یک بار دیگر این عمل رو تکرار مینماییم. شاید در این نوبت درست آید. این کنج درست شد. این کنج نیست رنگی نارنجی زرد و کبود درست شد. این کنج خودش جابجا شد و کنج دیگری نیست سرخ زرد و سبز درست شد. اکنون ما
яке аз кунҷҳоро интихоб намуда новобаста кадом кунҷ ба мо маъқул аст интихоб менамоем ва амали охиринро иҷро менамоем. мо як кунҷро ки интихоб кардем, ҳамин кунҷро интихоб кардем ба поён, қисмати поёнро оқиб, инро ба боло ва қисмати поёнро ба пеш. боз ҳамин амал такрор ёфтанг мегирад то он вақте ки дуруст шавад. ба поён, ба оқиб, ин боло мебурад, ин пеш. ҳамин амал якчанд маротиба такрор мешавад ва кунҷи мо ҷои худро мегирад. ва бояд хотиррасон намоям ки пас аз дуруст шуданашам қисмати поёнӣ ҳатман боз ба ҷояш баргардонида шавад. дар ҳолати нашудан кунҷи мо вайрон мешавад. боз ба ҳамин кунҷи дигареро мебиёрем. ба ҳамин ҷои ҳамин мебиёрем ва амали навбатиро иҷро менамоем. боз ба боло то он вақте ки дуруст шавад. пас аз як навбати дигар ин кунҷ низ дуруст мешавад ва бурдани ин кунҷ ба ҷояш аз хотир набарояд. танҳо як кунҷ ба мо боқӣ монд халос ва ин кунҷро низ ба ҷояш меорем ба ҳамин ҷои лозима, аммо ба дигараш мо аҳамият намедиҳем ки чӣ гап шуда истодааст, чунки онҳо баъдан ҷои худро мегиранд. мо боз ба поён ва ин амалро такрор менамоем то он вақте ки кунҷ дуруст шавад. як тири дигар монд ва дар ин ҷо кунҷи мо дуруст шуд ва кубики мо низ ҷои худро мегирад. кубики мо пурра шуд. ҳар қадаре ки аз дастамон омад ба шумо фаҳмондем. агар саволе ба миён омад, фикрҳои худро дар комментария ҳатман нависед. беҳтараш видеоро дар телефониятон скачат карда баъдан омӯзед, чунки каме бошадам осонтар мегардад. агар бароятон мушкил набошад ба канал подписатсия кунед ва классро низ фаромӯш накунед. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда, худоҳофиз.